Ассалому алайкум дӯстон, бародарон, хушомадед ба канали Савдо ТВ. Касоне ки чизе фурӯхтанӣ доранд, марҳамат, ина номерҳо Viber, WhatsApp, Imo, Telegram, Instagram ҳамаш ҳаста, бигирен, сохранед кунед, рой кунед, дар борааш маълумот битен. Тамом мо мегирем, рекламада мемонем, видео мекунем, тайёр мекунем, туда-суда мепартоем, то ба шумо дӯстони азиз як кӯмак расонем барои фурӯхтани молу маҳсулотҳои худатон. бародари азиз, мошин дар ҳолати хуб, мошин дар данғараи мотораш 1.6 простой буда, бензини холия, нархаш 33,000 сомон буда. Бародаро бо савдо мешавад. Соли мошин 1996, пробег 648,000 пробег. мошин такси задагӣ нест. Ина марҳамат номерош пашти мошин вагонда, ина мемонам бо овозоша. Мақсад соҳиби мошин гап задага, марҳамат гӯш кунед. касоне ки харидоранд занг занед, иншааллоҳ ки бо савдо мешавад ҳамин мошин. брат, созен бепул гуфтад ҳамед чира аввалинро мошин дар данғара мотор 1.6 бензин 148 километр гаштагиай 1000 лук дора ду айрабакай мошин ҳай вагон гирифтагӣ ҳай кадаги нестай ҳам хеле содагиай 33096 випускаш 1.6 моторш. ина бародаро хонаи фурӯшӣ дар Чимтепа поёни корвон 7.5 сотиқ замин дошта. бародаро чӣ хеле ки суратоша дисен хона пона ҳамаш ҳаста, документош ҳамаш 100% қоидавӣ, ҳамаш тахт, ягон камтӣ надора. марҳамат, касоне ки харид доранд, ина номерош бигирен я аҳволпурсиш кунед, худаш бо нархи хонара мегаҳад. ростигар нархша гуфтагӣ неста, шартномавӣ мебошад гуфти ягон гапҳо нархаш. марҳамат, касоне ки хона хариданиянд, ина марҳамат дар Чимтепа поёни корвон 7.5 сотиқ замин дошта, мисол ҳамн обши хона ҳамиқа мешида. ина марҳамат бародарон номерош. бародари азиз, ногуфта намонад, Viber, WhatsApp, Imo ҳамаш ҳаст. акаҷон салом алайкум. я борга ҳамин дарои мо ҳасту 8000 сар мешаванд то 120000 дар доре. баъд дарои золо тақати дор. баъд дарои мо 7 сол гаранти дора. светошо любой свет месозем акаҷон. касоне ки дар шаҳрҳои Москва, полни Россияда дар пар харидани бародармон дарсоз мекарданд, мефурӯхтиянд. короче даро дар чи Москваанд 8000 русӣ то 100, 200, 300 то болоай. короче нархошон любой намуд размер дар мекунанд. ҳамин бародаро мисол заказ мекунӣ, дари хонаро чен мекунӣ, дар ё рой мекунӣ, мисол ина номерош катиха алоқа меброед бо худаш. и бародармон Раҳмони Ғармӣ мегуфтиянша. ҳамин бародар номуш ҳамин хебда. ина номероша бигира бор сохранед ки пурсенша любой намуд размер дора, мақсад тайёр мекунанд ҳамхе размери гуфтагӣ, дилхоҳи размери шуморо. ина бародаро тамошо кунед, дарош айрои миллиона, ягон камтӣ надора, дар бе камтӣ намешавад. ина касе дар кора, ина бодар дари хишрӯ доштия. бародаро азиз, касоне ки ина бо эълон мекунем бо дар хариданиянд, марҳамат, дарои фурӯшӣ. касоне ки замин хариданиянд, ина марҳамат, замин дар шаҳри Душанбе
4 сотиқ замин буде бародарош дар наздики повороти аэропорт Шоҳмансурде. Документош 100%, нархиш 300,000 сомон гуфтаи бародармон. Марҳамат, номерош дар рӯи экранотон бигирем. WhatsApp, Viber, Imo, Telegram, Instagram ҳама чӣ дора. Касоне ки занг зада наметавонед, ина номерош бигирем, бинависен шумо. Чӣ хеле ки дестед 4 тарафаш маҳкама бо сохтмони новпурраи бародаро. Марҳамат, ина касе харидора номерош хайден дидед шумо, ҳама чӣ дора. Имо, Viber, WhatsApp дора. Занг занед, соҳибшка чахчах кинед, иншоалло ки боз савдо мешава. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат дар Тангаӣ. И ба фикрам Тангаӣ номи ягон деҳоти, ягон қишлоқа. 4 сотиқ замин дорад, 2 хона, 1 калидор, ҳамомаш кати, ҳамомаш дар дарунай. Короче, 1 газхона, 1 ошхона, 1 ҳоҷатхона дорад. Бо бародари азиз 3 хонагаи дига чизаш парфтага, бетонаш парфрехтага, мақсад полни гирдаш маҳкама, ремонти нопуррай. Короче, гирди хона маҳкама, оби чашма, оби канал равон ба пеши хона ремонташ. Миёнаи телефонҳо ина Имо, Viber, WhatsApp ҳаст. Нархи 650,000 сомонӣ бародари азиз бо алиш мешава хона. Мисол дар ягон хонае ки дар Душанбе ҷойгира, мисол қимат ҳам боша, бародармон болои сум метия мега.